салом алейкум ҳамҷорон азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 16 майи соли 2024 ва ана акнун ман ба шумо нишон медиҳам ангур гул кардаш чи аст. Ана гул кардаш ана ҳамин хел аст, калпачакҳои сафед кардааст, дидед? Ана ангур гул кард. Ана бинед? ана инро ангур гул кард мегӯянд. ана ман дар дастам камтарак як мезанам, баъд мебинем. ана гарди ангур, ана ҳаваи ангурро гардолуд анами сафедако мекунанд. О чангаско мана майда. Инош меғалтад ғурра. ин ғурра ҳам несту, гул асту, ана вай сафедакаш, калпачокаш гардолуд мекунад. ана ҳамин вақтро вақти ангур гул кард мегӯянд, мерезад ко ҳамин дар рӯи таги чӯлҳо буда мерезад. ана ҳамин ангур гул кард шуд акун. ха худо хоҳад акун. дар ҳамин вақт шумо ангурро ягон кор намекунед. шумо бо ангур ягон кор намекунед. дору намезанед. ҳатто хомток намекунед. меистед ки ана ҳамин ангур гул кард тамом шавад, ана ҳамино нест шуда ғурача пайдо шавад. чини мош ғурача пайдо шавад, баъд бо дору мезанем. ана ин натиҷаи пайванд буда. ана ин пайванди ангури ҷопонӣ. руби роман. ман болашро пӯчидам то ин ки вана инаш калон шавад, чунки инро ба як дӯстама ваъда кардам ки ман ба то як хадра барои пайванд метиҳам. инашро болашро пӯчидам то ин тез калон шавад. ана ин тез калон шуд. мана инашам ҳамин хел болашро пӯчидам, аз қаваташ 3-4 пайдо шуд ки боз гирифта пайванд кунем. ана ҳамҷорон азиз, ин аст. ман нав дидам ҳамҷорон азиз, ва тути ман пухтаи ҳозир тутхӯрӣ мерам. ина бинед, ин тути пайвандӣ аз худ дикам шӯробод овардаги ман, аз Шамсиддин Шоҳин. тути афғонӣ мегӯянд шабагонам. ина бинед, ин чунун ширин аст ки ин тамоми тута ширин чанин ширин нест. фикри ман хӯрдаги ман намедонам, да хӯрдаги ман да ҳамин ширин, беҳтарин ширин ҳамин. ҳозир мерем тутхӯрӣ. бар паноҳи худо бошед. вақт нест дигар.